чанд рӯз аст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ атрофи нарасидани ҷой ва болои фарш таълим гирифтани хонандагон дар гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе баҳсҳо идома доранд. ҳоло ин мавзӯи доғ ба баҳси корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ табдил ёфтааст. яке санги маълумот мезанад, дигаре онро ҳодисаи марбут ба ин гимназия намедонад ва савуми хомӯшӣ ихтиёр мекунад. дар ҳамин ҳол Назира Назарова, директори гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе, дар суҳбат бо пресс-сеттиҷӣ иддаои дар болои фарш хондани хонандагонашро рад кард. ӯ иброз дошт, ки аксу наворҳои дар шабакаҳои иҷтимоӣ интишор ёфта ба гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе дахл надоранд. муассисаи мо навтаъсис аст ва дар он тамоми шароити таълим фароҳам мебошад. синфхонаҳои барҳаво ва муҷаҳҳаз бо технологияҳои муосир дар хизмати хонандагонанд. дар масъалаи ҷой ҳам мушкилӣ надорем. меъёри дар як синф фаро гирифтани таълимгирандагон риоя мешавад, таъкид доштааст директори гимназия Назира Назарова. ёдовар мешавем, ки гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе калонтарин муассисаи нави таълимӣ дар пойтахт буда, он 1 сентябри соли 2021 бо иштироки президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. тибқи иттилои маркази матбуоти сарвари давлат, муассисаи бо ҳашамати таълимӣ аз 9 бинои 5 ва 4 ошона иборат буда, ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ бунёд ёфтааст ва барои 2500 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. гимназия дорои 109 синфхонаи замонавӣ буда, барои таълиму тарбияи наврасону ҷавонон шароити заруриро мутобиқ ба талаботҳои сатҳи ҷаҳонӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла ҷиҳати омӯхтани фанҳои дақиқ, таълимгоҳ дорои лабораторияҳои замонавии фанӣ, синфхонаҳои алоҳидаи химия, биология, физика ва табиатшиносӣ буда, барои гузарондани таҷрибаҳои гуногун дар синфҳо аёниятҳои зарурӣ васлу насб гардидааст. гуфта шуд, ки таълиму тарбия дар муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе мутобиқ ба стандартҳои байналмилалии таълимӣ бароҳ монда шуда, барои тарбияи дурусти хонандагон аз усулҳои муосиру аёниятҳои замонавӣ ба таври васеъ истифода бурда мешавад. аз ҷумла тамоми синфхонаҳои таълимӣ бо тахтаҳои электронӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. ҳамчунин синфхонаи компютерии гимназия 200 компютер дошта, барои хуб омӯхтани таҷҳизоти мазкур қисмҳои иловагӣ ва тахтаҳои электронӣ насб карда шудааст. китобхонаи замонавии гимназияи рақами 4 бо адабиёти дарсӣ ва бадеӣ таъмин буда, барои хонандагон ҳамчунин толори алоҳидаи китобхонаи электронӣ ташкил гардидааст, ки ба ин васила толибилмон ба адабиёти ҷаҳонӣ дастрасӣ пайдо менамоянд.